салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Инак як хабари хуши мо ки ҳоло Русия муҳоҷир мекобад. Муҳоҷирон кам шуданд. Аз соли 2019 то ҳол 12 миллион муҳоҷир буд дар тамоми Русия. ҳозир мана аз шумурдан то ҳозира 3 миллионта яъне муҳоҷир дар тамоми Русия ки онҳо ҳама хестанд рафтанд ба самолёту ба поезду ба мошину тарк карданд Русияро. ҳозир вазири меҳнати Русия таъкид кардааст ки феълан якҷо бо вуд тағйирот дар умури муҳоҷиратро баррасӣ доранду ояндаи наздик пешниҳоди мушаххасро ироа хоҳанд кард. яъне ба муҳоҷироно кофта истанд, яъне фарёд мекунанд. қаблан РИА Новости бо такя ба вуд Русия аз эҳтимоли афви сартосари муҳоҷирон дар қаламравии кишвар хабар дод. бале хабар дода буданд ки афв мекунанд муҳоҷирон, яъне тоҷико, узбако ва намедонам Молдавия мекунад ё намекунад, дигар шаҳрҳои дигара. дар марҳилаи пандемия 12 миллион шаҳрванди хориҷӣ дар Русия қарор доштанд, ки аз ин танҳо гӯш кунед 2.5 миллион нафар расман ба қайд гирифта шудагӣ. ҳозир пешниҳод шуд ки дар Русия афви сартосарӣ эълон карда шавад, то муҳоҷироне ки ғайрирасмӣ ё нимрасмӣ дар Русия қарор доранд, ҳузурашонро қонунӣ кунанд. ҳамин тариқ сабти оммавии давлатӣ амалӣ карда шавад. иттилоъ дода буд вуд. манбаъ таъкид карда буд ки феълан ин масъаларо дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. феълан дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. мана қариб 1 сол гузашта истодааст ки президенти мо омода буданд, вале ягон чизе нашуд. то ҳол баррасӣ доранд. ман фикр кунам ки ягонта муҳоҷир намонад, набояд монад. ягон давлати дигар рафтанд, дар ҳоле ки Русия худаш патентра отменит кунад, баъд ҳамаи муҳоҷиронро сархам кунад ки биёен кор кунед гуфта. шумо чӣ фикр доред дӯстони азиз? ва хеле бачаҳои мо гражданинанд ҳозир дар ин ҷо. ҳатман нависед дар комментария.